гулҷаҳон роҳрӯб аст. Ман агар инҳоро нақл кунам як китоб мешавад. луақал муаллима мебудам. рони поямро гази якта ду бузбаластаги батайбат буд. Ҳам хеле ҳодисаҳо шудаги мошин пахш карда. маҷбурӣ ба шавҳар додагӣ буданд ё ки дидагӣ будед? Ман нахостам ки зиндагии ман ранги модарам шавад. ганҷ дар кадом ҳолате набошад ганҷ боқӣ мемонад. яъне тилло арзиши худро хоҳ дар рӯи замин аст, хоҳ дар зери хок аст гум намекунад. яке аз чунин ганҷҳо имрӯз қаҳрамони барномаи мо аст. номаш гулҷаҳон. гулҷаҳон роҳрӯб аст, корманди ободонист. гулҷаҳон эшназарова 20 марти соли 1977 таваллуд шудааст. хатмкардаи техникуми савдои шаҳри душанбе мебошад. аз соли 2018 дар раёсати истифодабарии роҳҳо ба ҳайси роҳрӯб корманди ободонӣ фаъолият мекунад. фақат роҳ мерӯбед? роҳ мерӯбем. шабона мо аз соати 2-3 шаб мебароем. ҳар кас минтақаи худро дорад, мерӯбем. баъд рӯзона аз соати 8 то 12 корҳои ободониро иҷро мекунем. масалан алафдаравози мавсими алафдарав аст. баъд хишоват даруни гулҳои садбарг аз алафҳои бегона тоза мекунем. бехи дарахтонро нарм мекунем. ҳам хеле корҳо иҷро мекунем. 3 шаб вақте ки мо ҳамамо дар хоби ноз ҳастем. ин ба хотири он аст ки шабона мошинҳо кам аст. мо роҳро мерӯбем. мошинҳо кам аст. ба ҳамин хотир баъд то соати рӯзона соати 6-7 бояд шаҳр бояд тоза бошад. ба ҳамин хотир озимони май ҳам бошад саҳари хунук буданд. бале шабона хунук аст. гулҷаҳон амин вақте ки дар торикӣ то ҷои кор меред наметарсед? аввалҳо метарсидам. вақте ки нав кор мерафтам метарсидам. ҳозир омӯхта шудагам, наметарсам. чароғҳо равшанӣ мекунам, наметарсам. сагҳои дар дур нестанд? одамои маст? ягон вақт во мехӯранд. на он қадар пеш сагҳо бисёр буданд. вақте ки нав кор медавонам сагҳои сабикаи тоҷқафас. сагҳои гайду? бале аз онҷо мебаромадам. сагҳо бисёр буданд. рӯзе ки 2 бор шудагӣ буд. ман аз сагҳо ҳамла карда будам. ҳамла кардан шабона? бале вақти кор рафтан? вақти аз кор омадан ҷорбаамро дар пушти дарахтон вақт пинҳон мекардам. дар дастам ҳечи набуд. дасти холӣ меомадам. як рӯз 24 октябр буд. ахиран рони поямро гази якта ду бузбаластаги батайбат буд. дод назадед? ягон дод задам. он поёнтарда будам. занак тарафа буд. дод задам. дод вой кардам. ҳешки набуд он вақт дар роҳ. баъд чӣ кор кардед? баъд як калонаш газиду гурехтам. баъд вай мондагиош аз кафош гурехтам рафтам. баъд ман ҷонам халос буд. рафтам гиря карда хона. маошатон мерасад барои зиндагӣ? маош мерасад. хай ман зани сарфакор ҳастам ва сарфа мекунам. мерасонам. хай мерасад. пасандозам мекунам барои писарам. чӣ хел пасандоз мекунед? як мисол аз як метавонед бигӯед ки чӣ қадар маош мегиред? 1010 сомон мегирем. 1000 сом дар аз ҳамон ҳам барои зиндагӣ сарф мекунед, ҳам пасандоз мекунед? бале пули барқ, пули коммуналӣ медиҳам ва боз хай хӯрока мехарем. 100 сом мепартам ҳар моҳ. ҷамъ мешавад. агар хай шавад 200-300. дар зиндагӣ бо ягон кас кӯмак мекунад ба шумо? кӯмак намекунад. шавҳаратон кор намекунад? не, ман аз шавҳарам ҷудо шудагам. сабаби аз шавҳар ҷудо шудагитон чӣ шуд? шавҳари ман як каписар буд. бисёр маро азоб медод. чӣ хеле азоб медод? мезад. фақат мезад. якта писар эрка калон кардагӣ буданд. барои чӣ мезад? гапашро мегардондед? не ами менӯшед? не наменӯшидам. характери
خیلی بد داشتم فقط میزد من هر یا چی بهونه میگفت عشق شما مجبوری به شوهر دادگی بودن یا که دیدگی بودید شوهرتون؟ نه من دیدگی نبودم امی تقوی من خشتواری مادرین بود. یک پسر دارم گفتید؟ بله یک پسر دارم. پسرتون میخوند کار میکند؟ پسرم 2 سال شد در فدراسیون روسیه در شهر کمیروو دانشجو از کورس دوم میخوند. در کدام فاکولته؟ در کدام اینستیتوت که؟ اینستیتوت کی میشد؟ کمیرسکی گاسوستارستانی اونیورسیته. جنبه اگر خونده تمام کند کی میشد آیندهش؟ فیزیک همین. فیزیک. اختصاص خودش داخل شد. بله. интиқоли маблағ аз Русия акнун осону дастрас. интиқоли пулиро аз ҳамаи кортҳои русӣ бевосита ба корти миллии худ гиред. من خودم خونده بودم و 2 ساله خوندم که بعد دانشم که خوب بود من پدرم دستگیری نکرد. من از ترس پدرم همین ترسیدم همین تکنیکوم داخل شدم پنهانی که نفهمد که اگر دیرترم فهمد خیلی بعد هیچی نمیخواد مثال هم خیلی بعد دیرتر بعد 1 سال فهمیدم هم خیلی جنگ کردن نه که من حاضر پشیمونم که نه برای چی نخوندم. هم بعدی که پدرتون فهمیدن شما پرت افتید نخوندید؟ نه خوندم 2 ساله بود. 2 ساله خوندید. برای چی پدر زید بودن که شما دانشگاه عالی روید؟ میگفتن که دختر همی گپی خوندنش چی؟ بله همی گپ. افسوس پدرای ما بعضی پدرها همین چیز رو نمیفهمند. از اونی که شما حاضر شبانه کوچه‌روبی میکنید این به نبود که اگر یک دانشگاه عالی رو میخوندید و حاضر در یگان مؤسسه کار میکردید؟ یگان بار از پدرتون همین رو سوال نکردید که برای چی نموندید که من خونم؟ گفتم چندین بار خب میکنه چی نمیگه. مادر من از دنیا گذشتگی بود و اما قشلاق بیبیم در شهر چند سال بودید که مادر از دنیا گذشتن؟ 16 ساله بودم. صنف 10 تمام کرده بودم. مادر من هم دردم 42 در گذشتن. بیمار بودن؟ بله 10 سال زیاد کسل دل بودن. بعد پدر من هم بسیار خیلی بد داشتم. مادرم هم بسیار عذاب دادگی بودن. با عذاب با شکنجه همین مادر من از دنیا گذشتگی. چند فرزندی در عائله؟ ما 6 فرزندیم، 4 دختر 2 پسر. پدر هم میزدن مادر رو؟ بله ما خورد بودیم. من در خاطرم اصلا بسیار میزد عذاب میداد مادر من. خیلی عذاب کتیم و کلان شدگیم. ما چند بسیار عذاب غم دید بعد از دنیا گذشت. عذاب و غم کتی برای من نخواستم که زندگی من رنگ مادرم شود. چند سال زندگی کردید با شوهرتون؟ 2 سال و 8 ماه. 2 سال و 8 ماه. بالاخره پسرچتون تقریبا 1.5 ساله بوده؟ 2 ساله بود. بعد خودتون کلان کردید؟ یگان کس کمک کرد؟ برادراتون، خواهراتون؟ نه من خودم همین هر کار کردم. همین بچه‌م مایده بود میبردم باغچه موندم باغچه میبردم میآوردم با کار میرفتم. خیلی چند سال گذشت کلان کردم و چند بار من مراجعت کردم به پدر فرزندم که بیا نگاه کنه یاردم تیا. من گلجهان حاضر هم همه خیلی امکانیت هست که شما با پدر فرزندتون مراجعت کنید. اگر در خون انسانگری آدمگری داشته باشی باید تو حق داری بچه در یاردم تی. البته این وظیفه هر یک پدر و مادر است که فرزند رو که به دنیا آورد باید وی رو به پا ماند، باید به وی دانش دهد، باید راه زندگی رو به وی یاد دهد، نشان دهد. دشواری در همون وقتی برف و باران است که بسیار خم و رگ خم سنگ بسیار می شود. از تابستان نه اونقدر دشوار است. همین فقط ظرف های پلاستیکی خفناک است. برای همین به ما علامت میدهند که ما در راه مانیم.
тарафи мо рӯй надодааст, хай дар дигар ноҳияҳо шунидагӣ ҳастам. Буданд шунидагиам ки ҳам хеле ҳодисаҳо шудагӣ мошин пахш карда. гулҷаҳон, зиндагӣ дар хонаи хуштоманд чӣ хел буд? шумо гуфтед ки шавҳаратон шуморо азоб медод, мезад. хуштомандатон ягон бор тарафгирӣ намекарданд ё додару хоҳаронаш тарафгирӣ намекарданд? муносибати шумо бо хуштоманд чӣ хел буд? муносибати ман хуб буд. Ман ҳурмат мекардам, мисли модар ҳурмат мекардам, гапошона гӯш мекардам. собиқ шавҳари манам феъли бад дошт. ҳар як чиё баҳона мегуфт, ҷанг мешуд. Модарашон ба писарашон гап намезаданд? ё гӯш намекард? як вақт пушти фарзандаша мегирифт, пушти мана бо мегирифт. шумо метавонед ҳозир ҳамон лаҳзае ки аз шавҳар ҷудо шуданӣ шудед, ҳамина ба хотир биёред? яъне ҳамон нуқтаи ниҳоие ки шумо дар ҳаёти шавҳардории худ гузоштед, метавонед ба хотир биёред ки ҳамон рӯзе ки шумо гуфтед шуд, дигар ман тобу тоқати ин зиндагиро надорам, чӣ сабаб шуд? як ду рӯз пеш аз ҳамон рӯзе ки ман биромадам аз ҳамон хонаи шавҳарам, ман ба хонаи бибиам, ҳамон қишлоқе ки бибиам будам, пурсида будам, хусурама хонаи бибиам хабаргир рафтам. ду рӯз истодам, як рӯз омадам ҷавоб дам, ман ду рӯз истодам, баъд ду рӯз пас омадам, баъд хати ман ҷанг шудан ки мо ту як рӯз ҷавоб дадем, ту ду рӯз истодӣ. ки хусуратон ҷанг шуда? Бале, хусурам хуштомана. гуфтам хай ман бибима сахт ёд кардам, ман хостам бибим пурсид ки дар пеши ман истоди як ду рӯз. барои ҳамин ман истодам, барои ҳамин хати ман ҷанг шуда. баъд хона даромадам, бо шавҳарам хатим ҷанг шуд. ман ки бисёр фақат дар хона ҷангу ҷанҷол буд, монда шудагӣ будам. ягон рӯз буд ки ягон зарра пушаймон шудед ки аз шавҳар ҷудо шудед? бале, ман дар ин тӯли чанд сол ман бисёр чанд корҳоро кардам. зарфшӯиам кардам, фарошиам кардам, ошпазӣ кардагиам, фурӯшандагӣ аз айродои ихтисоси худам кардагиам, бисёр ресандагӣ дар текстил кор кардагиам. бисёр азоб кашидагиам, лекин бачама калон кардам. барои фарзандам ман камтар пушаймон шудагиам. ба хотири фарзандам. ачиба гапатонро гӯш намекунад? барои чӣ? бепадар калон кардам, ба хотири ҳамин. ки падаратон, писаратон дар фироқи падар аст, барои ҳамин. ягон вақт ёд мекард, мерафт, ягон вақт қурбон иди рамазон мешуд, ягон вақт мерафт аз ман паноҳӣ пеши падараш. баъд ягон сум пул мепурсид ки ё намедоданд, кам медоданд, 10 сум 20 сум. хеле дилаш монд. як бор барои вай рафтагӣ буд ки ман попӯши харам гуфтагӣ буд. рафт, пул пурсид ки ё надоданд. баъд ҳамҷо дилаш монд, дига намерам гуфтам. ман гуфтам манам учад ки ман нигоҳ мекунам. гулҷаҳон, писаратон дар Россия аз ҳисоби идрорпулӣ зиндагӣ мекунад ё ҳамин пасандозҳое ки шумо мефиристонед? Не, ман ҳар моҳ ман худам пул равон мекунам. интиқоли маблағ аз Русия акнун осону дастрас. интиқоли пулиро аз ҳамаи кортҳои русӣ бевосита ба корти миллии худ гиред. барои чӣ ба ягон донишгоҳи худам дохил накардед ки пеши чашматон бошад, шабу рӯз бо шумо бошад? худаш хоста ки ҳамин ҷо равад хонад. худаш интихоб карда? ман зид нашудам. бисёр умед мекунем ки писаратон номашон чӣ? Довуд. довуд, чӣ хел номи зебо. довуд бо сари баланд донишгоҳро хатм мекунад, дастёри модар мешавад, ба паҳлӯи шумо медарояд. падаратон барои ба донишгоҳи олӣ дохил шудан ба шумо монеа шуданд, лекин мактаби миёнаро нағз мехондед бо баҳои хубу аъло. бисёртар мехостам, ҳамин забони нависиро хуб метонистам, мехостам дар
ами донишгоҳи забоншиносӣ хонам дохил шавам ва шаҳри олмон сафар кунам. Хеле орзу то ҳозир орзу дорам, лекин ман орзуям нарасидам. ҳоли ҷавонед, чаро хел мегӯед? ҳоли ҷавонед, забони олмониро медонед? баъд ами маркази савдо бисёр кор кардаги будам. онҷо олмониҳо бисёр меомаданд чанд сол пеш. ба хотири ҳамун дӯст пайдо кардам. духтарони Катерина буд, бисёр бо дӯстӣ пайдо кардам. як сол баъд ки як рӯз пеш ай рафтанаш ва ман барои вай Катерина гулдӯзии духтам туҳфа кардам. бо ӯ бо забони олмонӣ гап мезадед? бале, кам кам. вай бо забони тоҷикӣ гап мезанам, ҳам бо забони олмонӣ. Гулҷаҳон, ҳозир дар куҷо зиндагӣ мекунед? хона доред ё дар хонаи падарат? дар хонаи падарам зиндагӣ дорам. баъде ки модарам аз дунё гузашт, як сол пас баъд занг гирифтам ва ба шаҳри Ҳисор кӯч бастан. ин хонаи мо ба мо фарзандон додам. мо зиндагӣ дорем. дар ин хонаи падарӣ ба ғайр аз шумо бо ки аст? дар ин хона боз апам аст, боз додарам, оилаашон зиндагӣ дорам. зиндагӣ 5 фарзанд дорам. ҳамдигарфаҳмӣ ҳаст байнатон? хай мешавад, яхе вақт ҳамдигарфаҳмӣ ҳаст, яхе вақт нофаҳмӣ мешавад. صبح وقتی که من از خواب میخیزم دست و رومو میشویم، بعد چای دم میکنم، چای میخورم، مینوشم، صبحانه میکنم، بعد میخیزم لباسای کاریم رو میپوشم و به کار میرم. ساعت 2-2:30 از خواب میخیزم، همه حال خوابم ساعت 3 شب، بعد باید که در جای کار باشم. занҳое ки дар зиндагӣ рӯафтода мешаванд, илоҷи воқеаро намедонанд, чӣ маслиҳат медиҳед? ман ба ин хел занҳо маслиҳат медиҳам ки рӯафтода нашаванд, сабур бошанд дар зиндагӣ, сабрро пеша кунанд, тоқат кунанд, хай ҳамаш мешавад. агар ҳамин хел имконият фароҳам меомаду, шумо дубора ҷавон мешудед ё гӯем ки ҳаёт асари нав ба шумо тақдим мешуд, шумо кадом касбро интихоб мекардед? Кӣ мешудед дар зиндагӣ? касби шуморо интихоб мекардам. ровӣ мешудед? журналист? баъд ҳамин орзума мехостам вай кунам як бори дигар, агар ҳамин ба шаҳри олмон равам. нияти нек ними давлат аст. ман хеле умед мекунам ки ин ниятҳои шумо амалӣ шаванд, писаратон ба паҳлӯятон дарояд ва доим дар чеҳраи шумо ханда ҳувайдо бошад. ташаккур барои суҳбат. саломат бошед.